дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти ФИФА Ҷованни Инфантино ва президенти Конфедератсияи футболи Осиё Салмон бин Иброҳим Ал-Халифаро ба ҳузур пазируфтанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев барқии шодбошӣ ирсол намуданд. гусели сарбозони ояндаи ватан ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри Душанбе 100% иҷро гардид. ҳолпурсии собиқадорони меҳнат дар ноҳияи Спитамин, шарҳу тафсири қонун ба хотири пешгирии таъбиз. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат президенти Федератсияи байналмилалии Ассосиатсияи футбол Ҷованни Инфантино ва президенти Конфедератсияи футболи Осиё Салмон бин Иброҳим Ал-Халифаро, ки бо сафари корӣ ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд, ба ҳузур пазируфтанд. дар рафти суҳбат ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистон бо ин сохторҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ва минтақавии футбол муҳокима гардиданд. пешвои муаззими миллат ба Федератсияи байналмилалии Ассосиатсияи футбол ва Конфедератсияи футболи Осиё барои мусоидат ва дастгирии доимияшон дар масъалаҳои рушди футболи Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ намуда, иброз доштанд, ки ҳамкории Тоҷикистон бо ин сохторҳои ҷаҳонӣ ва минтақавии футбол дар оянда низ дар рӯҳияи созандагӣ идома хоҳад ёфт. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев барқии шодбошӣ ирсол намуданд, ки дар он чунин омадааст: муҳтарам Шавкат Мирамонович, аз номи мардуми Тоҷикистон ва шахсан аз номи худам шумо ва тамоми мардуми бародари Ӯзбекистонро ба муносибати баргузории бо муваффақияти райпурсии умумихалқӣ оид ба ворид намудани тағйирот ба Конститутсияи ҷумҳурии Ӯзбекистон табрик менамоям. натиҷаҳои райпурсӣ бори дигар боварии баланд ва дастгирии мустаҳками мардуми Ӯзбекистонро аз роҳи стратегии шумо, ки ба рушди минбаъдаи иҷтимоиву иқтисодии ҷомеа ва таҳкими давлатдорӣ дар кишвар нигаронда шудааст, тасдиқ мекунад. бо истифода аз фурсат, ҷонибдории устувори Тоҷикистонро аз таъмиқу тавсеаи ҳамаҷонибаи муносибатҳои ҳусни ҳамҷавории Тоҷикистону Ӯзбекистон дар рӯҳияи шарикии стратегӣ ва ҳамкории ҳампаймонӣ таъкид менамоям. ба шумо Шавкат Мирамоновичи азиз сидқан сиҳатмандии комил ва дар фаъолияти давлатиятон комёбиҳои навин ба мардуми бародари Ӯзбекистон сулҳу некуаҳволӣ ва пешрафти босубот орзумандам. аз 1 апрел дар мамлакат маъракаи даъвати навбатии шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳии кишвар муташаккилона идома ёфта. дар баробари дигар шаҳру навоҳии мамлакат гусели сарбозони ояндаи ватан дар шаҳри Душанбе аллакай пурра ба анҷом расида. 4 навоҳии пойтахт то охири моҳи апрел нақшаи пешбинишударо 100% иҷро намуд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. давоми 1 моҳи ҷараёни ин маъракаи муҳими сиёсӣ ноҳияҳои Лахш, Нуробод, Рашт, Тоҷикобод ва Сангвору шаҳри Ваҳдат аз анҷоми даъвати баҳории шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ гузориш дода, иҷрои нақша дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ то имрӯз қариб ба 70% баробар шудааст. натиҷаи фаъолияти хуби масъулини мақомоти вобастаи даъват дар вилояти Хатлон аст, ки ноҳияҳои Вахш, Фархор ва Данғара даъвату гусели ҷавонписарони синни даъватиро пурра ба анҷом расонда, иҷрои нақша дар ин вилоят қариб 60% иҷро шудааст. бо ҳамин тартиб маъракаи гусели муҳофизони ояндаи ватан дар вилояти Суғд 45% ва давоми 1 моҳи ҷараёни ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ ба 63% баробар шудааст. дар ин бора Амид Ховар хабар медиҳад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ноҳияи Спитамен ба дидорбинии собиқадорони меҳнат рафта, ба онҳо аз номи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯмакҳои моддӣ расонид. раиси вилояти Суғд аз ҷумла ба манзили собиқадори соҳаи маориф Дилбар Раҳимбоева, собиқадори ҷангу меҳнат Абдулло Ҷӯраев омада бо онҳо суҳбати самимӣ анҷом дод. аснои суҳбат тазаккур дода шуд, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззими миллат ҳамеша хизматҳои собиқадоронро қадр менамояд. дар ин бора хадамоти раиси вилояти Суғд хабар медиҳад.
мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ҷиҳати шарҳу тафсири қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баробарӣ ва барҳам додани ҳама гуна шакли табъиз бо иштироки намояндагони мақомоти маъмурӣ ва хидматчиёни давлатӣ машварати иттилоотӣ баргузор намуд. Кормандони масъули ин ниҳоди давлатӣ дар мавзӯъҳои нақши он дар ҳифзи ҳуқуқи инсон, барномаи таълим дар соҳаи ҳуқуқи инсон барои солҳои 2022-2023, зарурати қабул ва мазмуну муҳтавои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баробарӣ ва барҳам додани ҳама гуна шакли табъиз ба иштирокчиёни машварат гузориш ироа намуданд. Дар ин бора хадамоти матбуоти раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ медиҳад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.